ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони муҳтарам, аз баъзи ҳамин чизҳое ки мебинед кам-кам мондагиае дар дасти мо, яъне аз татка мондагиае. Инҳо духӣ, инҷо руған барои сулфа, барои хуфа, қистил ҳинди капсул, хоб руғани моҳӣ иммунитет, барои иммунитет бардоштани аз 18 боло, руғани чормағз, паста, зубной паста, хоб дигар руғанҳо барои илоҷ ҳастанд. Аз ҳамин чизҳо кам-кам назди мо мондагиае. Мо хостем ки ҳам савдои мо пеш барава, ҳам касоне ки аз мо мехаранд як фоидае кунанд. Иншоалло кадоме ки аз инҳо харид фоида мекуна, зарар намекуна. Доставка аз мо аст, бепул равон мекунем ба ҳамаи тарафи Россия, ба ҳамаи шаҳрҳои Россия. хоб дар охир вақте ки аз мо харидед, номерҳои телефонотонро мегирем ва мо хостем телефоне ки дигар чизҳо монем намондем. 50,000 рубл мондем, 50,000 рубл. Кадоме ки номаш баромад, иншоалло 50,000 рубл аз ҳамон мешавад. Ва қуръони ручка бо дуюм одаме ки номаш агар бибуроя қуръони ручка, барои сеюм одамам қуръони ручка. яъне барои якум ҷо 50,000 рубл аст, барои дуюм ҷо қуръони ручка, барои сеюм ҷо қуръони ручка. номерҳои телефон ҳастанд, иншоалло таоло занг занем. равон кардан аз мо аст ба ҳамаи тарафҳои Россия, ба ҳамаи шаҳрҳои Россия. иншоалло таоло фоида мекунем, зарар не.